вақте ки шумо мутолиа мекунед, кӯшиш накунед ки фикри муаллифро пешгӯӣ намоед. баръакс, шумо фикри худатонро дошта бошед. Ҷон Китинг. бинандагони азиз, ин навбат мо дар бахши асарҳои хонданӣ ба шумо дар бораи яке аз шоҳгориҳои нависандаи классики рус Михаил Лермонтов, романи қаҳрамони даврони мо маълумот хоҳем дод. романи мазкур дар бораи зиндагӣ ва корнамоиҳои хизматчии ҳарбии кавказӣ Григорий Печорин нақл мекунад. китоб ҳамагӣ аз 5 боб иборат буда, 2 боби аввали роман аз забони шахсе ки ғоибан бо Печорин аз рӯи нақлҳои капитан Максим Максимич шинос мешавад ҳикоят шуда, 3 боби дигари роман бошад асосан аз порчаҳои ёддоштии худи Печорин гирд омадааст. қаҳрамони асосии роман ва нафаре ки аз аввал шахсияташ бо мурури замон шакл гирифта ба як қаҳрамони давр табдил меёбад, Григорий Печорин мебошад. образи ӯ дар роман ҳамчун марди бо тамкин, қавирода, ҷасур, ниҳоят ҷиддӣ ва аз ҳама асосаш аз одамони ҳамзамони худ бо фаҳмиши баландаш фарқ мекунад. хонанда дар вақти мутолиаи роман бешубҳа бо усули аҷоибу ғайриоддии навишташудаи роман рӯбарӯ шуда, дар аввал шояд аз ҳадафи ниҳоии нависанда ва образи офаридааш Печорин фаҳме набарад, зеро китоби мазкур воқеан ғайриоддӣ аст ва онро ҳатто худи Лермонтов роман нашуморида ҷое ёдовар шудааст ки он қисман силсилаи ҳикояҳо, қисман қайдҳои ёддоштӣ ё умуман мисли як иншо аст. аммо ба ҳар ҳол ин китобест ки хеле устокорона хонандаашро аз психологияи онвақтаинаи персонажҳои роман ва фалсафаю маънии зиндагӣ намудан бархурдор менамояд. роман аз силсила ҳикояҳои гуногун гирдоварӣ шуда, аввалан аз забони пирамард Максим Максимич воқеаи духтарак Белла ва муҳаббаташ бо Печорин, баъдан боз ҳамин гуна воқеаҳои гӯё начандон муҳим дар бораи зиндагии Григорий Печорин аз забони шахсони мухталифи ҷомеаи давр нақл мегардад ки ба хонанда дар як вақт муносибати онҳоро бо қаҳрамони асосӣ маълум намуда, ӯро барои шиносоӣ бо Печорин аз наздик омода мекунад. пас он бо саҳнаи аз наздик шинос шудани марди сайёҳ ки бисёр мехост Печоринро шахсан бубинад, хонанда бо порчаҳо аз қайдҳои ёддоштии Печорин шинос мешавад. яке аз мавзӯъҳои асосие ки Лермонтов ба он дар романи қаҳрамони даврони мо диққати зиёд додааст, ин тасвири ихтилофҳои рӯҳиявӣ дар шахсияти як нафари комил мебошад ки маънии ҳаётро меҷӯяд ва зидди қолабҳои шахшудаи давр мебошад. хусусан дар боби ниҳоии фаталист хонандаро бо яке аз мафҳумҳои асосии ҳаёт тақдири хубтар шиносонида, ба нафароне ки сахтбоварӣ доранд тақдирро иваз карда намешавад, таъкид мекунад ки тақдирҷунбон будан мумкин аст. шояд маҳз барои ҳамин гуна фикру ақидаҳои нав доштани қаҳрамони роман Григорий Печорин, муаллиф онро қаҳрамони даврони мо номгузорӣ намудааст. бояд гуфт ки романи мазкур аз ҷумлаи он асарҳоест ки чандин маротиба аз рӯи он филмҳои ҳамном сабт шудааст. бинандагони азиз, шумо метавонед романи мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ бо тарҷумаи забони тоҷикӣ дастрас намоед.